Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен бародаро? Соз ҳастен? Хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастен. Ва як навори беҳтарин дигар аз мошинбозори Душанбе имрӯз омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Бародаро, дастгириро фаромӯш накунед. Ҳама каса дар видео яктаи лайка бигзорен. Агар маъқул шуда бошад, фикротона дар комментария бинависонед. Агар ягон камбудӣ бошад, бинависонед. мо албатта ки ислоҳ мекунем. Дастгириҳои шумо аст ки мо таги 190 000 подписчикда рафта истодаем. миннатдори худамро ба ҳар яки шумо мерасонам. Саломат бошед. худованди меҳрабон ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Land Cruiser бародаро, Land Cruiser LS 200 бародаро, хубинакта ҳолати хубиш 2017 солай, зани пеш, қафо ҳамаш ҳастай. Касоида ки маъқул мешаванд, номро якбара меонам, занг занед, объёми 4 қати 4 та балонда рӯзи як салонша мегирем. Дар электропакет обогрев сидени, мультирул, автомат, старт-стоп, кондиционер 65 000 пробег дора, лукам дора, тамоми наворотош ҳастай. Бевохшро камераш кунем ки худтон бинед, воста телевизор ҳамаш қоидавия. Фули фулчай. И дизель, а? Дизель, дизель 4 та балон, ҳамаш наворотош кор мекунад. Нархша чанд гуфтӣ? $62,000 бо муомилаам дора. Номро якара меонам, занг занед. Номро яка 927 05 0080. Касоида ки маъқул мешава, ҳолати хуби хуб шад. ҳай бо худтонам дар камера мебинед, не ки камераи пеш қафо 5 та камера дора. Риора бародаро, хубинакта ҳолати хуби хубаш 2017 солчай, солои наваш, объём 7 қати 4 та балонаш нав. Тамошо кунед, дискош чихел шунодагиаи балоно ҳамаш қоидавӣ, сарсияни хуби хубшай. Бензини холия ака, бензини холия, ҷоя тайёровкашам ҳаст, ҳамаш қоидавӣ. Рӯз як салонша мегирам. Саунферо ҳама ҳаст, давраи электропакет, коробкаш механик, 91 000 пробег дора. Телевизор ҳама наворотош ҳаст. ҳай бо худтонам дар камера мебинед. من میشینم دیگه من میشینم میخیزم. ناشا چند گفت تیراکا؟ ناشا چند گفت تیراکا؟ 87,000 روش میگه با معامله‌ام دورا نمره اکر میمونم زنگ زنید حتون معامله خوبم میکنم. نمرش 902 02 0003 زنگ زنید حتون معامله خوبم میکنم. جوی پریورای سرسنی
Mercedes E-Class бардору хубинакта ҳолати хубаш 2007 сол объеми 3.5 қати состоянии хубаш 4 та баллона ҳозир аз салонш мегирам тамошо кунед чухло ҳамаш дар электропакет автомат ҳансаиш кор мекунад 143000 пробег дора лукам каталог панорама шурта балон нақша чанд гуфти ака? нақша чанд мегӯ ҷи? 120. нақша 120000 мега бо муомилаам дора. номеро акара мемонам занг занед. номерош неста инҷа. ака. Ака Ҷамшид. номеро табгу ака. номеро таб. 880 889 220002 занг занед қайтон муомилаи хубам мекунам. Toyota Camry бародаро Camry D SK хобинакта ҳолати хуби хубаш 2010 сола объеми 2.5 қати ҳамаи навротош ҳастай навовардагианаш бензини холияй 4 та балон навай ҳуҷҷатам до расламош кашидаги нестай ҳозир аз салонш мегирам тамошо кунед салон кожаай дар электропакетан авагреф сидени мултирул автомат старстоп лукан дора кондиционер ҳамаш кор мекунад чорта балонош навай моторуш зверай бухтунам дар камера чорта балон навай салон кожа старстоп ҳамаша гуфтум ака гуфтум ҳамаша чанд 145000 мега бо муомилаам дора растамошка кам метия хо ман номеро акара мемонам занг занед номеро тамегӯ ака 94 94 19 19 11 16 хо ман номеро акара мемонам занг занед состоянии хуби хубаш Mercedes C-ка на 9 сол объеми диққати 4 та балонам бензини холдия уман газайдаги нест состоянии хубаш 4 та балонам ӯзи аз салонш мегирем бинед чухло ҳамаш наван автоматай 146000 пробег дора кондиционер печка ҳамаи навротош кор мекунад
Tanış ftira нақша 78000 бо мумидам дора. Ҳар юҷа тайинровка шама аста 10 миллига хаста. Ҳам номро тамир биака. 38 99 67 67. Бо ман номро якара мемонам касбида ки сешка маф мешава ҳолати хуб шаед.